точно 11 карантин тамом мешавад. Номаълум аёлӣ паронош. Парони гашнак ки бо то якума мекунанд ё. О, ма гуфтум Путина карантина то 11 мекунанд. Агар накунанд ҳама мемра. Или нахуй қади карантина заибат кардӣ. ҳама раҳо маҳкама меган Тоҷикистон фақат ба велик рафта мешавад. ҳеҷ гап не великат месозем охи. чего намефаҳмӣ? чира намефаҳмам? ма да велики мотордор аркор 5 касемо бояд бире.